ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. чемпиони вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Ҷек Дела Мадалена прогнози худро дод. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Ҷек Дела Мадалена ҷангвари беҳтарин аст, зарбазани беҳтарин, лекин Ислам хеле зирак ва ҳушёр аст. ӯ гӯштини хуб дорад ва ӯ чапдаст аст. Ислам ба худ хеле кам зарба сар медиҳад, рақибро ба замин афтонида дар он ҷо ӯро шикаст медиҳад. ҳамаи мо муҳорибаи Мадалена зидди Билол Муҳаммадро дидем ва ман боварӣ дорам ки Ислам аз ҳамон муҳориба бисёр чизҳоро барои худ омӯхтааст ва шояд ки дар нақшаи ҷангии худ тағйиротҳои даркориро медарорад. ин муҳориба муҳорибаи вазнин мешавад, лекин Ислам дуюм камарбандро соҳиб шуда метавонад, гуфтааст Двалишвили. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев зидди Ҷек Дела Мадалена рӯзи 16 ноябр дар турнири UFC 322 баргузор мегардад ва муҳорибаи унвонӣ мешавад ки барои Ислам Махачев ин аввалин муҳориба дар вазни 77 кг хоҳад шуд. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд, ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов боварӣ дорад ки Магомед Анкалаев беҳтарин ҷангвар дар таърих шуда метавонад. биёед суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. Магомед аллакай яке аз беҳтаринҳост ки аз Русия бо ин намуди варзиш машғул шудаанд. ӯ инкишоф ёфтанро идома дода истодааст ва боз ҳам болотар барои қуллаҳои баланди нав расидан баромада истодааст ва ӯ беҳтарин ҷангвар дар таърих шуда метавонад. ман сидқан боварӣ дорам ки барои чунин ҷангвар шудан ӯ ҳамаи малакаҳои даркориро дорад, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки Магомед Анкалаев айни замон рекорди 21 ғалаба ва танҳо як бохт дорад ки ҳамон бохт дар аввалин муҳорибааш дар ташкилоти UFC рух дода буд. акнун шаби 4 ба 5 октябр Магомедро реванш зидди Алекс Перейра интизор аст ва биёед мебинем ки дар ин турнир боз киҳо баромад мекунанд. чӣ гуна ки мебинем муҳорибаи асосии турнир Магомед Анкалаев зидди Алекс Перейра барои камарбанди вазни 93 кг, дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад Мераб Двалишвили зидди Кори Сентхаген барои камарбанди вазни 61 кг, сеюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 93 кг Иржи Прохаска зидди Халил Раунтри, чорум муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук Ҷош Эмед зидди Юсуф Залал ва панҷум муҳорибаи асосии турнир Абусупян Магомедов зидди Ҷо Пайфер. ана дар карди пешакӣ бошад муҳорибаҳои шавқовар инҳоянд: Атеба Готе зидди Ози Диаз, Эдмен Шахбазян зидди Андре Мунис, Крис Гутерес зидди Фарид Башарат, Денил Сантос зидди Ю Ҷу Санг, боз Пат Чимик зидди Яқуб Вилкач. чӣ гуна ки мебинед дӯстон, турнири UFC 320 турнири хеле шавқовар аст ки дар он беҳтарин муҳорибаҳо баргузор мегарданд ва мо бесаброна ӯро интизор мешавем. ва ногуфта намонад ки пеш аз худи турнир мо шуморо пресс-конференсия, муҳорибаи рӯбарӯ ва маросими вазнкамкунӣ интизор аст. барои ҳамин ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то ин ки аз ҳамаи ин ва дигар хабарҳои ҷаҳони ММА бохабар бошед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.